ғоратгарӣ дар кино хеле ҳам ҷолиб, осон ва зур ба назар мерасад, лекин дар ҳаёти оддӣ боша ҳамаш баръаксай. чунки танҳо дар ҳаёти оддии ғоратгар метавонад ки хича ба нокаут фириста дар ҳаракати даромадан ба магазин, банк ё ин ки мошин ва якбора дар 5 камераи назорати афтидан ва шарманда шудан пеш аз оғози ғорат. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва шумо қарор доред дар канали SM Шарипов. Дар видеои имрӯз тамошо мекунем як чанд ҳаракати беақлонае ки ғоратгаро кардан барои дуздидан. Короче, братва, гӯш кунед. План барои дуздидани банки буд ку. Нигоҳ кунед мара. Инаи банкай. Диди? Банкай. И чорни вход, ҷои пожарни. И главни, асосии ход. Мода чорни дар кор неста. Медони барои чӣ? Барои ки плани мақати байни главни вход медуроем ку. Ҳамаша ҳал мекунем. Басай. Овоё ба моро мебинан? Ба чӣ? Ба чӣ мекунем? Мо бояд бинан моро. Мо бояд доверие вода будуроем. Мо медуроем через главни вход. Ма, ты, Суруш, ҳар семон. Мақсади мо любой намуд корда даромадан да уҷа неважно ба ҳайси ки фаҳмиди мо сами главни мо қатишон ҳамдуруда корда бошем исусу бигардем фаҳмиди ҳамашона изучат кунем ҳамдурунда як гуфтаги барем ба пула чӣ хел мегирем анаки ҷои ҳамада интересаш ҳами сум гирифтан шад тамошо кун мо чӣ хел сума мебарорем айдирун моҳ ба моҳ рӯз ба рӯз сол ба сол течени то 25 сола худшон мода да картамо сума гузарондан мегирам ҳами хел 25-30 сола байн мегзара фаҳмиди погиза хичон сума дамо гузарондагиян да картҳои мо сум да карта ҷамъ шид озод ба ҳаму входи главни даромадаги мо оста мебироем хичон даже хид намекунанд ки чӣ хел сумшона мо агара бикардем чӣ хел ай план ира кор мегам ва бардорчун ҳар вақта пеш аз навора тамошо кардан ссилкаи дар комментария видео закрепиш дега ба шумо имконият метавад ки дар бурди ҷангувару бозингаро пул кор кунед ба ссилка дар омада регистратсия кунед дар сайт бинед ки ба наздикӣ ки бой дора ки бозӣ дора ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардан дар депозити аввалтон промокоди канала истифода баред ки ба як промокод шумо метавонед то 6500 рубла бонус ба даст бигиред ссилка ба регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан албатта ки дар комментария закрепич дега баъзе ҳолат ғоратгаро як хел нақшаҳои беақлонае доранд ки ира беханда тамошо карда намешавад ғоратгари навбатӣ боша маҳз ҳамин хел настроениро барои мо мебахшад ҳодиса рух метавад дар шаҳри хитоии Цзэнзэн ғоратгар барои дуздии нақшаи хуб намекашад ва хуб омода намешавад ягона тайёрии ӯ ҳамин буд ки як малатока ҳамроҳи худаш гирифта ба тарафи банк меояд ба фикрам ки ӯ худша хиёли тор карда ва ин молота молоти тор ҳангоми ба ҷои муайяншуда расида оинае ки дар пешаш истодагӣ буд ва дар пушти ӯ коргарои банк нишастагӣ буданд ба ҳамун оина куалшаб кардан мегирад албатта шишае ки ғоратгар куалшаб кардааста буд бронированӣ буд баъди 2 зарба бронированӣ будани шишаро одами баақл мефаҳмид алеки ғоратгар боша мехоҳад коре ки оғоз кардагиай ба анҷом расонад ӯ дар рӯпарӯи шиша истода беист шишаро куфтан мегирад давоми як чанд дақиқа коргарои банк аввал тарсиданд лекин баъдан фикр кардан аз рафтори ғоратгар ки ӯ хеле ҳам тупояй ва ҳама ҳуҷҷатҳои лозима ва пулҳоро гирифта ҳуҷраи дигар мегзаранд гарчанде коргарои банк медонистанд ки аз дасти ғоратгар ҳеҷ кор намия ӯ даромада наметавонад не ки просто и хелам дар ҷои коршон вошита наметонистанд аз чӣ хотир ки ғоратгар ба зарбаҳои куали худаш ба танаи бронировании шиша ӯро кар мекард лекин чӣ хеле ки дар аввал гуфтем ӯ хеле ҳам меҳнатдӯстдор буд ва то охира кора ба анҷом мерасонад дар охир метавонад ки шишаро сурох карда ба як сурохии хеле ҳам тангу душвор вориди банк шавад лекин ақли носолими ӯ ба ин тавоно набуд ки аллакай дар ин вақт коргарои банк хичон тоқа рафтагӣ набуданд ба дигар ҳуҷра а ҳамроҳи хичон ҳуҷҷату пулҳоро гирифта рафтагӣ буданд ки дар натиҷа аллакай шумо угадат карден ғоратгар ягон чиз намеёвад ва маҳз дар ҳамин вақт политсияам ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад вақте ки то ҳамин ҷои видеоро тамошо мекунед шумо фикр мекунед ки дар ҳамин ҳодиса ягона одами беақл и ғоратгарай лекин баъдан коре ки политсия мекунад мефаҳмед аз фикри хитон мегарден яъне ки ғайриоддигиш дар ин ҳодиса ҳамиае ки политсия ӯро дастгирӣ карда наметавонад ӯ рост ба тарафи чорни выход меравад ва озод мебарояд ягона кори бобарори ғоратгар дар имрӯз танҳо ҳамин ҳолат буд яъне ки гирехтани ӯ аз политсия
шишаҳои бронированӣ яке аз мушкилиҳои асосии ғоратгаро ба ҳисоб меравад. Не ки ғоратгаре ки ба ин кор баромадагиай ӯ намехоҳад ақиб гарда. баъзеш ба мисли ғоратгари пешина ҳаракат мекунанд ки то муддати охира шишара задан бигиранд то суроғ шидана, а баъзеш боша мехоҳад ки ба як бросок ӯро суроғ кунад. И бача боша варианти дуюма интихоб мекунад. дар нақшаи ӯ ғорат кардани ресторан буд ва ҳамроҳи худаш ягона яроқе ки ӯ меёра як кирпичи калон буд. ӯ ҳаме қадарша фаҳмид ки бо чунин кирпич мешавад ки любой шишара бишкане, не ки ӯиша намедонист ки шишаи бронированира не. И ғоратгар ба мисли Брюс Ли як стойка гирифта кирпича ба танаи шишаи бронированӣ мепартояд ки дар тирезаи ресторан насб шидагӣ буд. баъдан кирпич аз тарафи шиша рекаше дода рост ба тарафи ғоратгар меояд. агар ки шумо пурсен магар ӯ зарбаи сахт хурд ё ин ки не, гап дар сарияе ки чӣ гуна бросок ҳамин гуна рекашет. кирпич чунон ба зарбаи сахт аз тарафи тиреза рекашет дода ба сари ғоратгар мезанад ки метонем ҳисоб кунем ки ӯ рост ба нокаут рафт. баъди чунин зарба албатта ки имконияти давом додани ғорат намешавад. ва ҳамин хел ҳолат як чанд сол пеш дар Ирландия рух додагиай ва дар бораи ҳолат мо дар дигар видео гап задагием. агар ки ту тамошобини постоянни канал бошӣ, значит ки ҳамин видеоро дидагӣ. агар дидагӣ бошӣ дар комментария бинавис ва кӯтоҳ барои шахсое ки надидиянд. ғоратгар ба тарафи мошин омада ҳаракат мекунад ки дарои ӯро букшоя ва бидаздаш. лекин баъди як чанд ҳаракати нобарори кушодани даро ӯ ба як хулосае меояд ки шишаи тирезаи мошина ба кирпич бишкана. барои ғоратгар безебии кор ҳамин буд ки ӯ намедонист ки шишаи лабавой аз бакавой дида сахттарай ва ӯ зарбаша маҳз ба лабавой мезанад. ба фикрам ки аз ғоратгар дида мошин баақлтар буд ва мошин мехоҳад ки дар сари ӯ як зарраи ақл ворид кунад ва ҳамин хел обратно кирпичи задагии ӯро ба сари худаш мепартояд. лекин ҳаракати мошин барои ӯро баақл кардан бенатиҷа буд, барои чунки баъди баҳш омадан ҳамун рӯз ғоратгара полиция дастгирӣ мекунад. Сказочный долбоёб. кадом намуди ғоратгариро аз ҳама беақлона ҳисобида мешавад? шумо вариантҳои худтона дар комментария бинависен ва ман ду варианташ шумо пешниҳод мекунам. банке ки аз ҳама таҷҳизотҳои замонавӣ зидди ғорат насб шидагиай ё ин ки магазине ки камераи назоратӣ мефурӯшад. бале бардору ғоратгарое ки ҳоло дар борашон гап мезанем маҳз ба ҳамин хел мағоза ворид мешаванд барои ғорат кардан. мағозае ки камераи назоратӣ мефурӯшад. танҳо камера, дигар ягон чиз не. Чи? Это невозможно. розӣ шавем ки хеле ҳам интихоби нодуруст буд, барои чӣ хотир ки нахо ғоратгаро натонам фаҳмида ки ин гуна магазин аз дигар банк магазини бозори ресторанҳо дида бештар камераи назоратӣ дорад. ба ҳамаи фактҳо аҳамият надода ин ғоратгарои хеле ҳам умнӣ ба хулосае меоянд ки чунин магазина ғорат кунанд. озод ба магазини ворид шида чизҳое ки ният доштан гирифта мебароянд. албатта ки ӯро баъдан дастгирӣ мекунанд, барое ки якбора 17 камера ӯро сабт кардагӣ буд. аз сабабе ки камераҳои назоратӣ дар он магазин хеле ҳам зиёд насб шидагӣ буданд, ғоратгароро аз тамоми ракурс ба навор гирифтанд. агар ки ту режиссёр бошӣ, метавонӣ ба як кадрои камераҳои назоратии ин магазин як филми калон ба навор бигирӣ бо номи ғоратгари беақл. лекин баъзе вақт барое ки ғоратгара дастгир кунӣ, камераи бисёр насб кардан дар кор нест, басандаи ҳатто як камера. чунки ҳамин хел ғоратгарои датаво умнӣ ҳастанд ки дар муддати як чанд сония рост дар таги камера рӯошона лиҷ мекунанд, баъдан гашта мепӯшонанд. ба фикрам дар он вақт реаксияи ниқобшона аз саршон гирифтан дар назари ӯ чунон тест офтагиай ба мисли дюймови удари Брюс Ли. видеоро то охира тамошо кунед. шуморо интизора и ҳолат ва яке аз ҳолатҳои аз ҳама беақлонатарини ҳаракат барои ғорат кардан дар таърихи одамизод. яке аз роҳҳои бехатарӣ барои худи ғоратгар чие? албатта ниқоб пӯшидан ва перчатка кашидан. перчатка барои оне ки изҳои ангушт намонӣ ва ниқоб боша барои вай ки албатта рӯи ӯро нашносанд. дар нигоҳи аввал ба назар мерасад ки шартҳои хеле ҳам оддие ки ҳатто кӯдаки хурдсол мефаҳмад, лекин танҳои ғоратгари навбатии мо не. ина ғоратгар ба ҷои даркорӣ ворид мешавад. албатта ӯ перчатка дорад, тапонча дорад, лекин намедонам ба чӣ сабаб ӯ ба як хулосае меояд ки ниқоба дар дохили помешени пӯшад. аз ҳамада бо дариҷа ғайриоддӣ ва шармовараш ҳамияд ки якум борда ӯ пӯшида наметавонад ниқоба. мебариқа тамрин клипат. албатта ҳеҷ ҳам ногуфта намонем ки ҳамаи корҳои шармоваре ки ӯ кардеста буд дар рӯпарӯи камера буд. чӣ дар кораи баъди кор ниқоб пӯшидан ман намедонам. баъди оне ки ниқоба дар рӯш мекаша, рост ба тарафи кассир мерава барои ғорат кардан. мумкин ӯ фикр кард ки ниқоб барои рӯра пӯшондан не, балки барои кассира тарсондан ай.
ва ғоратгари навбатие ки дар бораш гап мезанем барои анҷом додани ҷиноят ягонта аз ин шартҳои ҷинояткороро иҷро нокарда меравад. чӣ хеле ки медонем яке аз шартҳои ҷинояткоро ҳамеяе ки рӯи тира бояд набинанд. ҳозир шумо дидесен ҳамун ғоратгара ӯ рост ба магазин дохил мешава, мисли дигар ғоратгаро як латара дар сараш намекаша. ӯ ба хулосае меояд ки маскаи хиди Дарт Вейдера аз звёздни войн бикаша. мисли ғоратгари пешина ба фикрам ки ӯ акаудо дар будан ё ин ки дар зери дасти як устод дарс мегирифтанд. ия маскара пӯшида дар якум маротиба наметона. аввалан чапа намепӯша, баъдан ҳаракат мекунад ки роста напӯшаш. мисли ғоратгари пешина баъди маскаша пӯшидан ба тарафи кассир омада тапончаша ба тарафи ӯ дароз мекунад. давоми кадр неста, не ки ҳами қадараш маълумае ки албатта ӯра ҳам мисли ғоратгари пешина зуд дастгир кардан. барои чӣ хотир ки политсия ҳама доказательстворо дошт, яъне ки аз ҳамада муҳимаш рӯи ӯра. яке аз ғоратгарии беақлона ва шармовар дар Подмосковья рух метаҳад. дар камераи назоратӣ дида мешавад ки ҷиноят дар яке аз магазинҳои хурд рух метаҳад. дар назди кассир шахсеро мебинем ки маблағи чизҳои харидагиша пардохт карда аз магазин баромаданияе ки дар ҳамин вақт вориди магазин мешавад як мард ва рост ба тарафи кассир тапончаша дароз карда аз ӯ талаб мекунад ки ҳамаи пулоша бароварда бута. аз лаҳзаҳои аввали ҳодиса маълум буд ки и грабители на он қадар опытнияй. барои чӣ хотир ки якумаш изҳои ангуштоша дар болои стол монд, рӯша дар кассир, дар харидор ва дар камера нишон дод. ҳатто харидоре ки дар назди ӯ истодагиай ӯра ҷиддӣ қабул карда натонист. ҳозир дар бораи кассир ҳеҷ намегем. ба ҷои тарсондан ӯ навбаро дар бади харидоро ва кассиршам мезанад ки аз интизори тоқати харидоре ки дар навбат истодагӣ ба тоқ шуда меояд. дар ҳамун вақте ки и ғоратгар ҳаракат карда истае ки пулҳои кассиршара бидузда, ӯ продуктҳои худша дар болои лентаи касса мемонад. дар ин ҳодиса аз ҳамада ҷолибиш чие ки баъдан охрана не администратори магазин омада ӯро аз магазин пеш мекунад. чӣ хеле ки баъдан маълум мешавад тапончаи ӯ бозичагӣ буд. аз ҳамада аламовараш дар ин ҳодиса чие ки тапонча ҳақиқӣ набуд, не ки суроки паси панҷара ҳақиқӣ мешавад. Сказочный долбоёб. албатта ки зуд и ғоратгари умнира дастгир мекунанд. бисёри ғоратгаро ба кор мераванд фикр нокарда дар бораи оне ки дар ҷои ҳодиса одами лишнӣ набоша, яъне ки шоҳидо. лекин ҳаст ҳамин хел ҳолате ки набудани шоҳидо ҳам дар ҷои ҳодиса ба ғоратгар кӯмак карда наметавонанд. ин ғоратгар мехоҳад ки магазина ғорат кунад вақте ки савдогар дар ҷои кор нест. лекин ба ӯ ба фикрам ҳеҷ кас гуфтагӣ нестае ки пеш аз ғорат кардан системаи безопасности магазина омӯхтан дар кор ае. якумаш ки магазин пур аз камераҳои назоратӣ буд. дуюм ки соҳиби магазин метавонист ки тавассути приложения аз дигар ҷо истода дарои магазина идора кунад. вақте ки ғоратгар ҳаракат мекунад ба магазин ворид шава, дар телефони соҳиби магазин уведомление меояд. баъди ғоратгар ба магазин ворид шидан соҳиби магазин ҳама намуд системаи безопасности магазина активировать мекунад, яъне ки даро полни маҳкам мешаванд. соҳиби магазин ҳаракати нобарори ғоратгара барои баромадан аз магазин тавассути смартфони худаш назорат карда механдид. ӯ хеле ҳам арақи ҷабин резонда метавонад ки аз таги решотка бигзарад, не ки ӯ иша ба назар гирифтагӣ набуд ки аз пушти решотка бо дар буд ва аз ӯ дари асосӣ баромадан ба ӯ кӯмак мерасонанд полисейскиё. полисейскиё дара кушода мегӯянд хуш омадӣ ба паси панҷараи дигар ки деворош деворои магазиневу деворои ҳабсае. дар ин рӯз рӯзи полисейскиё хеле ҳам бобарор буд. хай ҳамин хеле ҳаёт бародаро, рӯзе ки барои ту нобарорае, барои дигаре бобарорае. ҳамаш вобастагӣ мекунад аз тарзи фикр ва нақшаи ту. ғоратгаро набояд ба чашми кам нигоҳ кунанд кассирҳои магазина. барои чӣ хотир ки ӯ ҳам метавонанд дастгир кунанд ғоратгароро. дар камераи назоратӣ дида мешавад ки дар ювелирный магазин як ҷавон ворид мешавад. ин бача магазина як тамошо карда аз кассир хоҳиш мекунад ки ба ӯ гарданбанди хеле ҳам қиматбаҳоро бута. баъди гарданбанда ба гарданаш овезон кардан ӯ ба кассир мегӯяд ки мешава созай ва ҳамин лаҳза рост ба тарафи дар медава. лекин гап дар сари яе ки савдогар дарҳол нияти ин одама фаҳмидагӣ буд ва бепарво гарданбанди қиматбаҳоро ба тарафи ӯ дароз мекунад. барои чӣ хотир ки аллакай дари баромадгоҳа
маҳкам кардагӣ буд ва ҳамаи ҳолата камераи назоратӣ албатта ки ба навор гирифтагӣ буд ва худи ғоратгара хуб шинохта мешид ва ба ғайр аз ин ӯ дар магазини ҷавоҳирот маҳкам буд ки дар натиҷаи яке аз беақлонатарин ва шармовартарин ғоратгарӣ дар история бо номем мешавад. ман фикр мекунам ки ғоратгарӣ барои ӯ як дарси мешавад ки баъдан баъди ба кор баромадан нақшаи хуб мекашад ё ин ки агар баақл боша умуман дигар ба қонуншиканӣ даст намезанад. ине ки барои ҳамаи кора кардан ӯ аввал паси панҷара мешинад. Сказочный долбоёб. агар ки дар дунё ҳами хел титул мебуд барои аз ҳамада ғоратгари нобарор, яке аз ин титулҳоро ҳами ғоратгаре мегирифт ки ҳоло дар бораш гап мезанем. ба фикрам ки ҷинояти хича тамоман бенақша оғоз кардагиай. дар камераи назоратӣ дида мешавад ки ӯ ба назди яке аз хонаҳои нимсохта меояд. баъди ҳаракати кушодани дар ӯ мефаҳмад ки тавассути дар вориди хона шуда намешавад ва ба хулоса меояд ки тавассути тиреза бударояд ва ба осонӣ тирезаро кушода вориди хона мешавад. як камтар дар дуруни хона сайру гашт карда ба угл меояд ва мефаҳмад ки аз хона баромадагиай ва дар назди ҳамун тирезаеш қарор дорад ки худи ҳозир ворид шудагӣ ба тавассути ӯ. мефаҳмад ки ҳозир конкретни шарманда шуд. бисёри ғоратгаро ҷойеро ки бояд ғорат кунанд ӯ пешакӣ маълумот ҷамъ мекунанд дар бораи ӯ ҷо ва мефаҳманд ки чӣ дорад чӣ надорад ва кадом чизаш дар куҷо қарор дорад. беақлонагии ғоратгар дар ҳамин буд ки ӯ хонаеро ғорат карданӣ мешавад ки нимсохтагиай, яъне ки як қисми деволаш нест ва дар даруни ин хона ягон чизи қиматбаҳо нест. албатта бардораи видеоҳое ки мо мекунем барои дарс шиданай, ҳеҷ вақт қонуншиканӣ накунед. барои чӣ хотире ки роҳи ҷинояткор хеле ҳам кӯтоҳае. фикри ҳақиқатно дар комментария бинависен. видеои пешинаи канал тамошо карданашро фаромӯш накунед. дар канали нави мо обуна шавен ва видеои нав дар канали нав баромадагие ки ҳоло дар болои экрани шумоае. ҳам ссилкаи канал барои подписатсия кардан ва ҳам видеои нав. ҳамадай хайр то видеоҳои оянда.